салом алайкум дӯстони азиз. камтар пеш як проекти нав ҳуи шидагие ки қатъи админиш мо пештар кор карда будем, проектҳои гизала доштак ва проектҳо шумо плюс рафтагӣ будем ва бо як проекти нав ҳуи карда ма дар телеграм каналози партофтамаш ва хостам ки дар ютуб каналам партом ва нишонтам ки дар ӯ сайт хеле депозит мекунем. ӯ сайти долларай ва через криптовалюта мо кор мекунем. кадоме ки дар телеграм канали ман набоша, ҳатман дар омада дар телеграм канал подписатсия кунем, барое ки бисёр проектҳое ки ман дар телеграм канал мепартом даже дар ютуб намебарояд. ва сраза мегзарем ба сайт ва номи сайт CryptoCat, яъне ки дар як рӯз аз 2.63% то 3.33% платид мекунад. проектҳои пешинаш бо бландтари баъд платид мекардак то 150%, 200% плюс рафтагӣ будем пештар, барое ки бо админиш бо сар кадаи проектсозира бо дари проектчан кор мекунем. мо дар инҷа чӣ хеле кор мекунем? дар боло нигоҳ кунем, сехата ба сехата медароем ва дар поён нигоҳ кунем, регистратсия ба регистратсия медароем ва мо дар инҷа регистратсия мекунем. дар якм логинмона интихоб мекунем, номтона сайна кардин чизе боша набоша менависен. дар дим сеюм як парол интихоб мекунем, дар чорум эмайлмона мемонем. тамом, баъд регистратсия мекунем. вақте ки мо регистратсия кардем, сраза дар амхели як кошка мо меғалтем. аллакай ма дар сайт $8.77 депозит кардагем, барое ки иҷода минимал каш ҳамун қадарай. ва ба сехатаи боло медароем ва дар поён нигоҳ кунем, настройка ба настройка медароем. мо дар инҷа криптовалютаҳомона сохранӣ мекунем, ё ҳамаш дар пер кашлок ҳастанд. метавонед ки тронтона сохранӣ кунед, ҳама чиётона метавонед ки сохранӣ кунед. баъд барои депозит кардан дар сайт дар боло нигоҳ кунед, инвестировать ба ин медароем ва мо метавонем ки ҳамёра бихарем. ками камаш $8.77. ҳамашон 105 рӯзӣ кор мекунанд. срокшон 105 рӯзай. дар 105 рӯз мо ҳар рӯзӣ метавонем ки 2.63% кор кардан гирем. то чанде ки ҳам хел бланча ки харидан гирифтем, ҳамун қадар мо зиёд кор мекунем. агар ки масалан кадомиша харидани боше, нама харидагим 2.63% ша дар рӯз $8.77. дар болои ҳамун як бор клик мекунем, баъд камтар ба поён мерем. иҷа дай ҳама достони ягон хел ҷои қинӣ надорад. вақте ки галочкара дар болои ҳамун тарифа монден, дар иҷа худаш ҳамун дар боло пулуш пайдо меша. шумо метавонед ки дар иҷа через трона, через чизе боша набоша метавонед ки депозит чикунед. ҳамада хуб через трона, дар трон мемонем, дале мекунем ва нигоҳ кунем ки $8.77 чанд трон мешавад. 125 трона бо ҳамун қадар капеки дигаш ҳастай. просто ки мо ҳамун трона копировать мекунем. барои мо чанд троне ки гуфтаган, мо ҳамун трона копировать мекунем. баъд бо як бор дига конфирм мекунем ва нигоҳ кунем ки барои мо ҳам хели адреси трон кашлок метан. мо мегирем ҳамин адреси трон кашлока копировать мекунем ва ба пер кашлок медароем. пер кашлока ба приложенияш не кадоме ки бифаҳмад, пер кашлока через хром медароем. через хром осонтарай. вақте ки дар баланси мо агар ки доллар боша ё ки рубл боша, мо дар инҷа нигоҳ кунем, стрелкаи обменията ба обменият медароем, мегирем дар боло ҳамун рубла мемонем ва дар поёнаш боша трона мемонем ва дар поён ҳамин пуле ки дар баланси мо рубл боша рубла мемонем, дар поён нишон метавад ки чанд трон мешавад ва обменияч мекунем, яъне ки рубли мо трон мешавад. баъд ба значоки отправить медароем ва дар боло пера мегирем, дар трон мемонем ва ҳамун адресе ки мо копировать кардем, адреси трони ҳамун сайта мемонем ва дар поёнаш боша ҳамун троне ки мо копировать кардем. вақте ки мо копировать кардем, перевести мекунем, тамом. баъд обратно ба сайт медароем. вақте ки обратно ба сайт даромадем, дар ҳамин сайт 5 секунд бесен, тамом, сраза пул автоматически дар сайтон мегзара. ҳамин аждане ки нависаге сраза сауз мешавад. вақте ки депозит кардем, баъд дар поён нишон мета последний депозит $8.77. шумо депозит кардаген, дар ҳаминҷа нишонтон мета. баъд ба сехатаи боло медароем, баъд ба депозити медароем ва дар инҷа депозити кардагии шуморо нишон мета. $8.77 депозит кардаген, дар як рӯз 2.63% кор мекунед ва ҳар рӯз 24 соат пас дар баланстон 2.63% аям пуле ки шумо депозит кардаген дар баланстон омадан мегирад. ва сайт нав ҳуи шидагия марам хидмат ҳозир депозит кардагем. нигоҳ кунед ки 105 рӯз оли 0 24 соат бигзарад, ҷоида ки 0 дидесен ҳамин як мешавад, яъне ки аллакай депозити мо як рӯз кор кардагиай. барои пула гирифтан ба вивести медароем ва метавонем ки дар инҷа мо дар лаббои кашлокамон $1 бигирем. даже через карта, через Сбербанк мешавад. через Сбербанк метавонем депозит кунем, через Сбербанк метавонем ки шумо пултона бигирем. то чанде ки депозит баланд боша, шумо метавонед ки ҳар рӯз пултона вивод кадан бигирем.
агар ки шумо дар кадом кашлоке ки гирифтанӣ бошед, масалан тронда мемонед ё ки через карда чизе боша набоша, дар ҷа $2 минимал каш $2 мемонем, вивести мекунед, тамом. Вақте ки агар ки шумо дар настройка ҳами кашлокотона сохранид кардагӣ бошед. Ҳамаи ҳами кашлоко дар Payer кашлок ҳастай. ҳозир ман мегӯям ки чӣ хеле копироват мекунем. Обратно ба Payer кашлок медароем. вақте ки ба Payer кашлок даромаден, адреси кадом кашлокитона фора копироват кунем, масалан биткоин кеша кадом боша, медароем пополнить баланс мекунем ва барои ма хеле адреси биткоин кеш монамета. мо копироват мекунем, да ҳаму сайт медорем, настройкашда сохранид мекунем. Фарқ надора ҳаму тронда, биткоинда кадомишда ки боша набоша, ба ҳаму пополнить мекунем, ҳам хеле адреси хитона метонем копироват чи мекунем, медароем да настройка сохранид мекунем. сайт топа медароем, аявал якум рӯзаш кор мекунем ва дар поёншан Telegram чат дора, метоне ки ба Telegram чат бидроен, чизере ки нафаҳмиден админиш да ҳамун чат ҳаста, метона ки ёрдамтон буда. Дар инҷа Telegram чат нависаге клик мекунен, шуморо рост ба Telegram чат мебара. Силкаи сайт дар комментария ва дар описания видео монда мешавад.